Ҳаматон ба салом алейкум, дӯстони азиз. Бо хоҳиши шумоён ин навор гирифта шуда истодааст. Айни ҳол дар панҷшанбе бозори шаҳри Хуҷанд ҳастам. Камтар бошад ҳам нархҳоя шумо гуфта мегузарем, ки чанд пул шуда истодааст, дӯстон. Гелос чанд шуда гапа? Гелос 20 сомон, дӯстони азиз. Зандолуҳо чӣ шу? 5 сомон? Зандолуҳо 5 сомон. Клубника чанд шуда гапа? Клубника? Ин килош 40 сомон, ин фақирчаш 40 сомон, мани 25. 40 сомон. То такаша яхе. Холи кила метия. Хуб, раҳмат апа, раҳмат, раҳмат. Ин зандоло чӣ шуда гапа? 12 сомон. Гелосо чӣ? Гелос 22 сомон. Ҳозир камтар бошад ҳам нархҳои ҳама чизҳоро мефаҳмам. Пандалакчо чӣ шуд, дӯстон? 6 сомон як донаш. Так, бо чӣ ҳаст фаҳмидам бе. Хайр, дӯстони азиз, ҳамин буд камтар маълумот дар бораи нархҳо. Худо хоҳад видеоҳои нав-нав шудан мегирад, дастгирӣ аз шумоён шудан гирад, пешравӣ аз моён мешавад, дӯстони азиз. Касе ки дар канали мо обуна нашудааст, марҳамат, дӯстони азиз, обуна шавед ва аз навгуниҳои нарху навои Тоҷикистон бохабар гардед, дӯстони азиз. Худо хоҳад ҳаракат мекунем, бозори шаҳрӣ кунем, бодомам ба навор гирифта нархҳошо партоем. Ба ҳамаи шумоён як ҷаҳон ташаккури зиёд, ки вақти худро дариғ надошта тамошо кардед. Ҳамеша дар паноҳи Худованди бузург бошед.